барномаи кашолакунӣ. Шумо аллакай бо коркарди ҳодиса кадоме ки ҳангоми пахши тугмаи маус даун шинос ҳастед. Сардиҳии тугмаи маус ап ҷойвазкунии муш маус даун. бо ёрии барномаи кашолакунӣ шумо механизми ташкили ҷойвазкунии объектҳоро дар оинаи барнома меомӯзед. кашолакунии объектҳои экранӣ аз он иборат аст ки истифодабаранда мушро ба болои объект бурда, тугмаи рости мушро пахш карда, онро сар надода ба ҳар тараф мебарад. бо ин хати экрании объект аз қафои нишонаи муш ҳаракат мекунад. вақте ки истифодабаранда тугмаро сар медиҳад, объект ба ҷои мазкур меистад. дар барномаи кашолакунӣ ин имкониятҳоро ба истифодабаранда меомӯзад. коди барномаро ки дар компакт диск ҷойгир аст кушоед. барномаи кашолакуниро ба кор сар медиҳем. дар этапи барномарезии визуалӣ шумо хосияти драг модро гузоштед. режими кашолакунӣ. тугмаи cmd drag me маро кашолакун. ҳолати 1 автоматӣ. ин ба истифодабаранда имконият медиҳад ки ҳангоми иҷроиши барнома элементи мазкурро кашолакунед. барномаи кашолакуниро ба кор сар диҳед. тугмаи мушро ба болои тугмаи маро кашолакун гузоред. тугмаи чапи мушро пахш кунед. тугмаро сар надода мавқеи онро иваз кунед. чӣ хеле ки мебинед фигура росткунҷи ба тугмаи маро кашолакун монанд аз қафои нишонаи муш меравад. ҳаракат кунед ки он росткунҷиро аз сарҳати форма набароред. барнома ба шумо имконият намедиҳад ки шумо ин корро кунед. тугмаи мушро сар диҳед. росткунҷии пайдошта нест мешавад. тугмаи маро кашолакун дар ҷои пештараш меистад. акнун барномаи кашолакуниро ба итмом расонед.